Chevrolet Cruze соли барориш 2010. Мошин вагон мебошад. Ман ин намуди бернаи мошин. Ин ҳолати балонош дӯстон. Ман ин намуд аз қафои мошин. Қафош ба 4 паҳроникҳои қафо. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, ин ду оиначаҳои пешшам электроника, коробкаш автомат. Дута сиденияҳои пеш гарму хунук дӯстон. Боз инҷа центр замок дорад, ин CD-плеер дорад, мултирол, рӯлош лифт. Ин ҳолати салони мошин, сиденияҳош кожини мебошад. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ин боз люкам дорад дӯстон, бисёр дар ҳолати хуб. Пробегаш 95 000 километр пробег. Мошин бисёр гаштагиш не. Мотор 1.8 Экотек, сӯзишвориш бензин. Ин ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. Нархи мошин 82 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 744 67 70 92 39 10 70. Chevrolet Spark соли барориш 2018. Ман ин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ду паҳроникҳои қафо. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, чӣ хеле ки дида истодед. Дута сиденияҳои пеш обогрев сидений, инҷа CD-плеер дорад. Пробегаш 54 000 километр пробег. Мултирол, рӯлош лифт. Ман ин ҳолати салони мошин. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.2, сӯзишвориш бензин. Расходаш 7 литр ба тақрибан 100 километр мегардад дӯстон. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 73 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 625 00 34. Hyundai Sonata соли барориш 2010. Ман ин намуди бернаи мошин. Вагон нахто гаштаги будад дӯстон. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, инҷа центр замок, оиначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат, титроник, инҷа CD-плеер дорад, мултирол, рӯлош лифт. Ҳай пробегиша нафаҳмидем дӯстон, хай ҳозир мефаҳмем ҳаракат кида. Ин ҳолати салони мошин, сиденияш кожини мебошад. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 2, сӯзишвориш газ дӯстон, газаш заводской. Расход чанд? Расходаш 8 литр ба 100 километр мегардад. Як солина ҳуҷҷатош дӯстон. Нархи мошин 75 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 886 99 01 92 869 22 00. Hyundai IC соли барориш 2012. Ман ин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Қафош ба 4 паҳроникҳои қафо. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, 2 оиначаи пеш электроника, коробкаш автомат ва инҷанда AUX USB вайҳош ҳаст дӯстон. 2 сиденьяи пеш обогрев сидений, монитор дорад, CD плеер, мультирол, ролош лифт, калиташ стоп-старт. Чипаш нест гуфтоз, хай ҳозир гифта мефаҳмем дӯстон. Ман ин ҳолати салони мошин, сиденьяш лифт. Ако чипаш кани? Аво пробегиша бени? Ҳозир ё пробегиша медонед? Пробегаш 162 ҳазор километр гуфтосян дӯстон. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Бомаш панорама. Мотор 1.6 GDI дӯстон, сӯзишвориш бензин. Расходаш тақрибан 6 литр, 7 литр ва 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 140 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 707 04 04. BMW Кош соли барориш 2004. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстон. Ёдовар мешим, ҳам оинаҳои сиёҳшишаш, ҳам ҳуҷҷатош то моҳи феврали соли 2022. Ман ин намуд аз қафои мошин. Қафошба боз 4 парроникҳои қафо. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, оиначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат, 2 сиденьяҳои пеш гарму хунук дӯстон. Инҷа монитор дорад, мультирол, ролош лифт, пробегаш 400 ҳазор километр пробег. Сиденьяҳошам лифт. Мана чӣ хеле ки дида истодаед. Ман ин ҳолати салони мошин. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Дӯстони азиз, айни ҳол моро агар тамошо дошта бошед, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Мотор 2.5, сӯзишвориш газ, бензин. Гази Евро 4. Расход чандта? Газ кадиме? Бензин кади 11-12 литр ба 100 километр мегардад. Газ кади чи? Газ кади зиёдтар ҳай кадаги негусосян. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 77 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 819 46 47.